Ина шиш шогирд нигоҳ кунед. Ина. Ана ки зани худ хай мехамби. Ку биё я интервю бди. Чӣ хел да? Ча гуфтӣ? Шаҳри Куло. Салому алейкум. Ина ҳама каса хуб ина шогирдон хати омадем инамҷа мактаб, инамҷа меои мешинӣ. Ина QR-кода платить мекунӣ, ҳамаша мефаҳмонанд. Ҳеҷ алахон наша бародароно. Ина. Инамҷа одамои чиянд? Касе ҳам бел лапока хат кор кардан нестан, ҳама одамоа. Рафтем. Ина нигоҳ кун, ҳам духтара меояд, ина менеҷера ҳамаро мефаҳмонад. Ина намхе ҳамаша мефаҳмонад, маълумоти пурра, ина мактаб, ягон ҷои фаҳм, як кило мега оригинала, оригинал неста, оригинала, оригинал шавад. Ина. Способ меспорим. Хай ёрдамтон мекунад. Запиши номер паспорта. Давай я пишу. Шогирд я исм якаку. Хела. Мардум экзамен спордистан. Инам хеле планшет да. Ягон ҷои қииниш нест. Акам пенсионера экзамен спордистан. Ин маълумот. Якне шаверма на бачаҳо обед кардистан. 100%. Қои давия. И таи ҳурмат иза дар куҷо бо мекунам бародарҷоно? Сигнал мете, ҳай мекунем. Аварикара гирён мекунӣ, ақинои ҳай мекунӣ. Ина ҷа меои қарор мекунӣ. Оп. Ана мефурӯ, и дигари рафтестон. Ина ақинои меқавӣ, ина та мефурӯ бародарон. Ина ақинои. Ина шогирдам. Экзамена сдам. Бародарон, ай трактори МТЗ кабуд киртасафед фуромад, ана дигари шишт. Она шишт, ана ку ҳозир ҳай мекунам. Ҳам бисёр мепурсанд ки акай зоир чӣ ҳай мекунем, чӣ кор мекунем, инам хеле ёрдам метам бародарҷон, ёрдам натан намегзарем. Инам хеле ёрдам метам, инам площадка. Ина ҳозир аст ҳай мекунам нигоҳ кун бародарҷон. Ина ҳай кард, рафтеста. Ҳола повороти ка гирён мекунӣ, та меои, о чӣ ҳай мекунӣ? Баландӣ мебурӣ, подъём. Ина подъём. Ина подъём. Ана қарор мекунӣ ва ҳай мекунӣ. Ана о ҳай кард. Ина. Спуск. Ина. Ина бародарон, ҳама барои шумо аяд. Биёед инҷа бигирем правара, оригинал, официально. Қарор кун, ҳай кун. Ана мурмурак мераиҷада инга. О, фишкара бояд назанем. Ина гузашт. Ина шиш шогирд нигоҳ кунед. Ина. Ана. Оп. Ҳай мекунам. Блокировка, разблокировка. Ина ҳа нигоҳ кун. Чандили фоса ручка, диди? Ана ақинои рафт. Ина, ина, оп. Рафт, рафт, рафт. Ина. Ана. Сини пеш. Ина, диди? Акай зоир мегам ман трактора экскаватор ҳай карги нестум, чӣ хеле мешавад? Инам хеле мешавад. Навра бихамоне бачаҳо, навра бихамон бо. Зеваша чӣ мекунӣ? Не. Ана, диди, ана мро мехамуни. Ана, ки зани худ хай мехамби. Ку биё я интервю бди. Чӣ хел да? Мо чӣ бугум дига? 100%-а? Метавонед ки хадомед ки бихоҳед, агар ки праваи трактор ҷастай бо ина экскаватор ҳам талаи зоира бугем. Ина. Инсони хубанд, любой саволу дар ҷавоб мегӯяд. Бо мефаҳмонуму? Дастгиритон мекунад. Камбудиёша. Ана чӣ ку? Ай ҷо Тоҷикистон мешавад? Ай московский. Ай московский. А, Ҳамадонӣ ҷун. Кулобҷонуме. Ина, ҳоҷӣ тайёра. Иншолло, иншолло. Спори дигариш меояд. Ина мардум ҳамаш экзамен спора ина. Оригинала, оригиналша. Та як ҷо меша гуфтӣ? Шаҳри Кулоб? Ай, бале, Кулобҷон ҷиқидай ку. Мошолло, мошолло, о шавардаҷон. Ина нигар. Рафт. Ҳақим ноиб рафт. Ши. Ана пеш мерам. Ҳамра тела кардӣ ку, ҳам тела ки тоқиша? Ина ҳақимноӣ нигоҳ кун. Паступенка, ана нигоҳ. Оп. Инстаграм, ина нигоҳ кун. Ина шогирда бин. Инам хе, инам хе ҳай мекунем та миёй. Кас да права да кунам марамат. Муроҷиат ки мо шуморо дастгирӣ мекунем. Инам хе миёй хатима экзамен меспорӣ, правара мегирӣ, меравад. Бародарҷоно, экзам пекзам ҳама гузаштем, соғ саломат, қатъи шогирдо правора получать кардем. Ина барода. Ай ҷо мешин шумо? Айқамсангӣ. Айқумсангӣ, нуму чӣ буд? Ориф. Ориф? Орифҷон да гам не. Айнояи Осе. Ай ноҳияи Восе. Э, якам ай ҷой? Файзобод. Файзобод. Ай ноҳияи Файзобод, ака. Файзобод. Ина. Зиёма. Биё ку да кепка ҷон хулиганистки. Ай ҷо меша хида?